салом дӯстон, ман Масади ва ин забономӯз аст. имрӯз мо бо шумо дар рубрикаи фарқаш чӣ фарқ байни ду калимаҳои бисёр ҳам бо ҳам монанд зен ва зенро меомӯзем, яъне зен бо ҳарфи и ва зен бо ҳарфи эй. Зен бо ҳарфи и тарҷума мешавад дар он вақт, дар он замон, ҳамон вақте ки ва амсоли инҳо, яъне ин вобаста ба вақт аст. Масалан, she was teaching English then. Вай дар он вақт англисӣ дарс медод. ё ин ки мисоли дигар, then I stopped and then started again. Садо хомӯш шуд ва баъдан боз сари нав сар шуд. Ва калимаи дуюм зен бо ҳарфи эй тарҷума мешавад ҳамчун баъдан, баъд, яъне ин калимаи муқоисавӣ аст ва мо бо истифода аз ин калима муқоиса мекунем. Масалан, he is taller than me. Вай аз ман дида қад баландтар аст. Ё ки I am shorter than him. Ман аз вай дида қад пастам. Ё ин ки this car is faster than my previous cars. Ин мошин назар ба мошинҳои пешинаи ман тезрав аст, яъне хубтар аст. ё ин ки мисоли дигар, I have more followers this month than the last month. Ин моҳ ман пайравони зиёд дорам назар ба моҳи гузашта. Дӯстон, ин буд забономӯз ва рубрикаи фарқашчӣ. То дарси дигар, бай.